Бародаро, ассалому алайкум, хуш омадед ба канали RM Drive. Имрӯз хостем барои шумо Hyundai Avante обзор кунем. Hyundai Avante солиш 2009 дар комплектатсияи E. Комплектатсияи E, ҳама дар комплектатсияи простоиш мешавад. Дора бо комплектатсияи XS. Мошини имрӯзаи мо гуфтем комплектатсияи E, имрӯз барои шумо обзор мекунем. Hyundai Avante гуфтем именно ҳамин кузов аз соли 2006 то 2010 дора. Баъди 2010 рестайлинг шудага, дига намуда вообще кузов дига хел шудага. Именно ҳамин кузов аз соли 2006 то 2010 дора. Хеле ки гуфтем да се комплектация дора. E дора, S дора, X. Ай ҳама да комплектация багатиш X ай. Фарқат асосишон ай беран вообще отличат намекунӣ. Почти ҳама шахилай. Ана комплектация X-ш фарқатш да чай бисёрош диска майда мешава. Ина ё диска калона дора размери 15, ана ё 16 ҳай. Баъд бо фарқ мекунад комплектация X да ба кавинкош поворотник дора. Бо парктроник дора. Бо монитор дар руи салон бо монитор доранд. Ва фарқатшон дар ҳамин чизай. А так их в целом ай вид ай беран их вақте на первый взгляд агар мисол мошин фами хе чи хачи намоши намефами. Барои ки почти ҳама шахила. Мақсади гап ки ягон хе отличияи калони бад надоранд. Мошини хишам компакт неай. Мошинчаи нас майдай, на мошини габарит неай. Мошинча компакт неай. Ана ай тарафи ақибша дар бамперои ақиб дар комплектация S-ш, дар комплектация X-ш парктроник дорад, дар бампери ақибш парктроник дора мешавад. Бо мешавад ки бо дар через камераи Android мезанем. Бисёр шуда мисол дар бозори Тоҷикистон дар почти дар ҳамаш қариб чӣ мегӯям монитори Android мешавад. Монитори Android мезанем ки бо метавонем ки задни камера хати добавить кунем, бо хеле хуб мешавад мисол. В целом ина мошинча ақибш ина хеле мотори мошин гуфтем мешава 1.6 клапана VVT. VVT-ш яъне маънош чиай? Прямой впрыск дар дуруни силиндр, мақсад бензин прямой подача мекунад. VVT маънош ҳамоай. Ана моторшо мотори хеле маслахир нест. Ай зависит мекунад ай нигоҳ кунед ушам. Не ки мотор коробка мотори ғамтаи хеле чи нест. Мотори надёжнияй. Барое ки мошин бисёрш ай мошинои Кореяй. Мошини Корея бисёртар мошинои мотори надёжни меянд. Хеле хитон медонем бисёриёт. Баъд як минуси асосӣ шама дар чӣ мебинам ки ҳамин мошин экономайзер надора. Бисёр мошинҳоро аҳамият додагин дар тарафи воздуховодаш экономайзер дора. И роли экономайзерша дута свечанакал дар пушти коллектор дора ки ҳамун свечанакалош роли экономайзера бозӣ мекунад. Бародароз ман шумо нишон метам салонша. Ана сар мекунем айдараш 4 стекла пакет ҳамаш аст. Ана регулировка боковую, кнопкаи багажи дар бари даршай. Баъд бародаро як хусусияти асосиш мошин дар нархи худаш салонша фикр мекунам достаточно приличный кардагианд. Салонашон мешава сиденияи кожа, барои дарошам инҷо кожа, барои дарош кожа. Салони хеле мақсад хуб нигоҳ кардагӣ боши, салона нигоҳ мисол хеле салони достаточно приличный. Баъд ана панел приборкашам аз мошина гирён мекунем, ба шумо боришон метаем. Панел приборкашам хушрӯай базебай. Ана кондиционерош ишам дар комплектация простоиш мешавад товтяк. На кондиционериш мисол ба товтяк заводид мешава чи мекунам. Дар комплектация XS-ш кнопка дора. Баъд заводской монитор, дар ин иҷаш заводской монитор доранд. Баъд ин минат дар ҳамин комплектация E дар соли 2009 як проблемаи калонш дар чиай? Проблемаи калонш дар мея ки дар приборкаи панел чи надора. Датчики оваишон намета ҳамиш проблемаи калонай. Хотя мошин состояниеш хуб боша,
фикр мекунем ки вообще иш нашуд иш переживат карданам дар кор нестай, барои ки ҳами мошин хеле ки соҳибаш мега вообще мега овуш намеҷуша. Мисол ушам хай зависит мекуна ай состоянии мошина, ай ҳайкадани худат. Салоншам салони просторни якай, салони бигем майдаи бадам бигем майда нестай. Ина сидениёша чӣ хеле ки гуфтем, сидениёи кожаи, кожашам хела нави хушрӯай. Hyundai Avantera дар Тоҷикистон конкурентош чӣ мошинай? Конкурентош Axiо-ай, баъд Hyundai Solaris. Анги хизор Hyundai Solaris, ами конкурентан. Сами главни Axiо хати ҳарч конкурентан. Axiо-ра нархш камтарак айда қиматаю, не ки ҳардуш я мошинам бигем. Почти отличаться намекунанд. Ҳо, ира минуси, я минуси дигаш дар чия ки хадавоишон тез тамом мекунанд. Яъне мисол уқад чиёи хадавои бахват надора. Ранги мисол Toyota-ра соответственно айда чӣ мешава? Бахваттар мешава хадавоиш. Нархҳои ин мошино ай комплектатсияу ай состояниш сар мешавад дар Тоҷикистон ай 65000, ай 60-65000 то 85-90000 ҳам ҳастай. Метавонӣ то 90000 зависимости ай состояниш бигирӣ. Мо ба мардум чӣ совет метем? Мошини беҳтарин мошина, мошини ғамтен нестай. Метавонем ки ба дили пур бигирен дар то суми 80, 75, 70 метавонем ки состоянии хубша бигирен, ҳай кунем. бародаро, ҳамин буд видеои имрӯзаи мо. Умедворам ки ҳамин видео шумо да какта ёрдам дод. шумо да бо далши чӣ мошини интересне шумо бинависем бародаро. Мо кӯшиш мекунем ки барои шумо пешниҳод кунем, чизе медонистагино ба шумо бигем, ба шумо какта ёрдам кунам видео полезни боша. хоб боқӣ дар паноҳи худо. Шумо метавонед ки моро дастгирӣ кунед. ҳамин коре ки шумо мекунед нисбати мо дастгирияй. агар қин набоша дастгирӣ кунед, хеле хирсан мешавем бо пешравиҳо барои шумо.